Ассалому алайкум, дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Аммо боша, оғоз мекунем аз Нурулло Алиев. Чанд соат пеш Нурулло Алиев хабар дод, ки барои тамринҳо ва аввалин муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC ба Амрико сафар кард. Алиев дар саҳифаи Инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта навишт: «36 соат роҳ, 105 рӯзи тамринӣ, 52 рӯз то муҳориба, роҳ ба сӯи орзу», навиштааст Алиев. Хотиррасон мекунем, ки Нурулло Алиев аввалин муҳорибаи худро дар UFC бояд ки рӯзи 25 феврал гузаронад, аммо то ҳол ташкилоти UFC саҳнаи муҳориба ва номи рақиби Нуруллоро расман эълон кардагӣ нестанд. Барои ҳамин, дӯстон, умедвор мешавем, ки онҳо ба наздикӣ ин муҳорибаро расман эълон мекунанд. Хабар: шаби гузашта ташкилоти ACA ҷадвали рейтингии худро тағйир доданд ва акнун ду варзигари тоҷик дар рейтинги ACA ҷой гирифтаанд. Акнун Аъзам Ғаффоров дар рейтинги вазни 57 килограмми ACA дар ҷои дуюм қарор дорад. Пеш аз ин Ғаффоров дар ҷои ҳафтум қарор дошт ва баъди бо тариқи нокаут ғолиб шуданаш ӯ панҷ зина ба боло рафт ва акнун Аъзам яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди ACA шуд. Хотиррасон мекунем, ки чемпиони ин вазн Имран Букуев аст, ки онҳо бо Аъзам Ғаффоров аллакай як маротиба дар қафас вохӯрда буданд ва Аъзам дар ҳамон муҳориба ғалаба ба даст оварда буд. Ва шояд ки ба наздикӣ мо реванши онҳоро барои камарбанди ташкилоти ACA бинем. Ана дуюм варзигари тоҷик боша, ин Давлатманд Чӯпонов аст, ки дар вазни ним сабук баромад мекунад ва ӯ дар рейтинги вазни ним сабуки ACA ҷои даҳумро ишғол кардааст. Ӯ низ дар муҳорибаи охирони худ рақибашро бо тариқи нокаут шикаст дода буд. Мо ҳам Аъзам ва ҳам Давлатмандро табрик мекунем ва ба онҳо муваффақият орзумандем. Шаби гузашта UFC Russian дар саҳифаи расмии худ акси Дана Вайтро гузошта навиштанд, ки шумо киро дар UFC соли 2023 дидан мехоҳед, ӯро дар поёни ҳамин акс ба қайд гиред. Ва яке аз варзишгарони машҳури тоҷик, Лоиқ Раҷабов, ин аксро дар сториси худ чоп карда, чунин навишт: «Бародаро, дар комментария медонем, ки чӣ кор кунем. Ман тайёрам, фақат шартнома монда», навиштааст Раҷабов. Ва, дӯстон, аз ин ҷо фаҳмида мешавад, ки шартномаи Лоиқ Раҷабов бо ташкилоти ПФЛ ба анҷом расид ва акнун Лоиқ агенти озод аст ва хоҳиши бо UFC шартнома бастан дорад. Барои ҳамин, дӯстон, умедвор мешавем, ки соли 2023 мо Лоиқ Раҷабовро низ дар UFC мебинем. Ногуфта намонад, ки Лоиқ Раҷабов бо ширкати менеҷерии Али Абдулазиз ҳамкорӣ мекунад ва чӣ гуна ки ҳамаамон медонем, Абдулазиз корҳои муштариёни худро хуб пеш мебарад ва умедвор мешавем, ки барои гузаштани Лоиқ ба UFC ӯ низ саҳми худро мегузорад. Аммо фаромӯш накунем, ки аз ҳама зиёд нақши асосиро худи варзигар ва мухлисони ӯ мебозанд, яъне шумо, дӯстон. Барои ҳамин дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. Имрӯз дар интернет наворе паҳн шуд, ки ҳозир худи шумо дида истодаед, ва дар ин навор президенти UFC Дана Вайт бо ҳамсари худ ҷанҷол карда истодаанд ва онҳо ҳатто ба якдигар даст бардоштанд. Сомонаи TMZ хабар медиҳад, ки ин кор шаби соли нав рух додааст, ки ҳам Дана Вайт ва ҳам ҳамсараш маст буданд. Худи Дана Вайт ин кори рухдодаро чунин шарҳ дод: «Ман аз он шахсоне ҳастам, ки доимо мегӯм, ки мард барои занро задан ягон баҳона кофта наметавонад, ва акнун ман ин чизро дар ин ҷо гуфта истодаам. Ин яке аз он ҳолатҳои бадтарин аст. Ман шарм карда истодаам. Мо се фарзанд дорем ва мо ин наворро ба онҳо нишон додем. Ҳозир мо зиёдтар дар фикри оилаамонем. Оиди ин кори рухдода одамон фикру ақидаҳои худро доранд ва фикру ақидаҳои онҳо дуруст аст, махсусан дар ҳолати ман. Ягон вақт ба сӯи зан даст набардорем», гуфтааст Вайт. Ва, дӯстон, дар ин ҳолат ин суханҳо ба сари одам меояд: аз мастӣ ба пастӣ. Умедвор мешавем, ки ин кори рухдодаи онҳо ба хубӣ ҳал мешавад, чунки ҳамаи мо одамем ва ҳамаи мо хатогӣ мекунем. Дар ҳамин ҷо, дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.